дар чорабинии раёсати академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон ки омӯзиши нуқтаҳои паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳуриро фарогир буд, таъкид гардид ки натиҷаи тадбирҳои ҳукумати мамлакат ва заҳмати софдилонаи кишоварзон сатҳи таъминнокии аҳолӣ бо маҳсулоти асосии ғизоиро бештар намуд. Ин аст ки соли 2023 истеҳсоли ғалладонагиҳо назар ба соли 1991 6 баробар афзоиш ёфта, дар самти чорводорӣ низ натиҷаҳои истеҳсолӣ назаррас арзёбӣ гардиданд. читори ки пешрои миллат қайд карданд, дар давоми мана ҳамин 7 соли таҳлилӣ истеҳсоли тамоми маҳсулотҳои асосии кишоварзӣ ба маротиб як бору дубор не 5 бору 6 бору то 10-12 маротиба баъзе намуди истеҳсоли баъзе намуди маҳсулотҳо мана зиёд шуданд, ки ин имкон фароҳам овард ки мо бо маҳсулотҳои асосии истеҳсоли ватанӣ худ таъминкунии худро бо озуқа амалӣ созем. дар ин давра бо назардошти афзоиши саршумори чорвои хурду калон дар мамлакат, воридоти гӯшт аз хориҷи кишвар кам гардида, истеҳсоли шир ва маҳсулоти ширӣ зиёд шудааст. Ин омил имкон дод ки бозори истеъмолӣ бо маводи ғизоӣ аз соҳаи чорводорӣ истеҳсол гардида таъмин карда шавад. ғамхорӣ ва таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат ба соҳаи кишоварзӣ ва фароҳам овардани имтиёзу сабукиҳо ба афзудани истеҳсолот дар бахшҳои растанипарварӣ, паррандапарварӣ, боғдорӣ, замбури асалпарварӣ ва моҳидорӣ низ таъсири мусбат расонид. дар паём қайд гардид ки бо дастгирии ҳукумат ба соҳаи паррандапарварӣ имтиёз пешниҳод гардид ва ин имконият дод ки мо дар 6 соли имтиёзи ҳукуматӣ истеҳсоли тухмро 3 маротиба ва истеҳсоли гӯштро қариб 7-8 маротиба зиёд гардонем. дар ин давра таъминот бо маҳсулоти асосии озуқавории истеҳсоли ватанӣ дар кишвар ба 85% расонида шуд, ки ин нишондиҳанда нисбат ба соли 1991 2.5 баробар зиёд мебошад. дар радифи имтиёзу сабукиҳои сершумор ба соҳаи кишоварзӣ дар паёмҳои ҳамасолаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо дар назардошти вазъи иҷтимоию иқтисодӣ ҷиҳати баландбардоштани маош низ супоришҳои мушаххас дода мешавад, ки ин омил ба ҳавасмандии олимону донишмандон мусоидат намуда имкон медиҳад ки маҳсули меҳнати онҳо барои рушди иқтисодиёти мамлакат бештар гардад. бисёр ба ҳамин соҳаи илм мутаваҷҷеҳи зиёд дорад. барои ҳамин бо 40% маоши кормандони соҳаи илму тамоми кормандони давлатиро бо 40% баландбардошт, ба хотир оне ки сифати зиндагии мардум беҳтар шавад. кормандони раёсати академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон эълон шудани соли 2024-ро ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ муҳим арзёбӣ карда, таъкид намуданд ки бо ин роҳ метавон донишҳои ҳуқуқии кормандони соҳаро боз ҳам баланд бардошт. ин имкон медиҳад ки раванди иҷрои босифати санадҳои меъёрӣ дар сатҳи баланд ба роҳ монда шавад. албатта ин ҳар яки моро водор менамояд ки барои аз худ намудани санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, қонунҳои амалкунанда кӯшишҳои зиёд намуда, бо роҳи аз худкунии санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон донишҳои ҳуқуқии худро баланд бардорем. албатта бо баланд бардоштани сатҳи донишҳои ҳуқуқӣ маърифати ҳуқуқӣ пайдо мешавад. зимни омӯзиши нуқтаҳои паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маҷлиси олӣ, олимон иброз доштанд ки ин ҳуҷҷати муҳим роҳнамои тамоми бахшҳои иқтисодиёти мамлакат буда, бо иҷрои босифати дастуру супоришҳои он метавон ба дастовардҳои назарраси меҳнатӣ ноил гардид.